дар шолизорҳои Тоҷикистон мавсими дарав дар авҷ аст. шоликорони шаҳри Турсунзода имсол бо назардошти маҳбубияти биринҷи нави лазери Тошканд дар байни муштариён ба он таваҷҷӯҳи хос додаанд. сабаби чунин тасмимро шоликор Тоҷиддин Табаров чунин шарҳ дод. масъалаи боди ҳаво бошад ё дигар гуна бошад ки ини лазери Тошкент камтар хубтар мебарад чем ини Тоҷикистон. Ини Тоҷикистон ҳам нағз мебараду камтар ҳамин ҳосил вақташ дар норасида камтар киштикора мегиранд, ҷамъоварӣ мекунанд. барое ки ҳамин боди ҳаво нашавад гуфта таги борону барф намонад тезтар мегиранд. Тошкент пештар мекорад ва ҳосили намунаи Тошкента бринҷаш хеле аз ини Тоҷикистон беҳтар. бринҷ масолеҳи ғизоҳои маъмулии тоҷикон аст. бринҷ ялма мепазам, шола мепазам, ош мепазам, ширбиринҷ мепазам, анак дар бринҷ калопсӣ мекунанд. бринҷ онҳое ки палави бомазару нӯши ҷон мекунанд шояд зиёд диққат намедиҳанд ки бринҷи он натиҷаи чӣ қадар заҳмату машаққати кишоварзон аст. ва ин ошро ҳоло дар рӯзи ҷаҳонии биринҷ мехӯранд ки созмони милал эълон кардааст. аммо деҳқонон аз коҳиши ҳамасолаи ҳосили шолӣ изҳори нигаронӣ мекунанд. ҳозир лекин як муаммо ҳаст ки ҳамин ай давлати худмо ай юрти худмо дорӣ мебаровард осон мешуд мо дар хокҳоригарода ман любой деҳқон даям ғаллакор даям осон мешуд ки барои чи ки дориҳои Ӯзбекистон ганда қимат аиҷада. ҳозир ман ӯ сол гирифта будам то 640 сумда дорӣ харидам. ҳамин мачавина озод мегӯяд мечиз ҳамина харида будам. акнун ҳамина худмо мебаровардем мода вабши зӯр мешуд. тоҷикистон навъҳои машҳури худро дорад ки аз онҳо девзира ва кенҷа ном мебаранд. ҳар сол дар кишвар дар 28 000 гектар замин шолӣ кишт шуда ба ҳисоби миёна шоликорон аз ҳар гектар то 6 тонна ҳосил мегиранд.